дар ютуб нашр кунем мушкил нест, а? ҳеҷ гап не. шумо ба дин бовар доред? ман бединам, атеист мегӯянд, аниқтараш агностикам мегӯянд. пеш аз он мусалмон будед? бале, пеш аз он мусалмон будам. бисёр вақт ба ҷумъа мерафтам. фикр мекунам дар ин суҳбат 50% таъсирамро ба сомонаҳои иҷтимоӣ мерасонам. хуб, чӣ шавад ки фикратонро тағйир медиҳед ва ё аз нав ба дин бовар мекунед, яъне ба ислом бармегардед? ин саволе ки додед бисёр вақт аст ба худ медиҳам. акнун ин фикре ки дорам дар ман собит шудааст. худо пайдо шавад баъдан бовар мекунам, бар ин фикрҳоро ҳам бовар намекунам. аз ин баъд фикри офаридагор дар ман пайдо шавад, ҳам ба ман он қадар таъсир расонданашро фикр намекунам. барои далелҳо акнун дер шудааст. барои чӣ? чунки 1500 сол пеш ба вуқӯъ омадааст. боз ҳам далел аст. як далели бисёр ҷиддӣ лозим аст, вале ба ҷуз ин барои ман мантиқ ва нуқтаи назари он бароям мухолиф аст. илова бар ин қуръонро хондам, яъне ман мусалмони беҳуш набудам. хуб, агар ман ҳозир як далели хеле мантиқӣ пешниҳод кунам, оё шумо мегӯед ки ман боз ақидаамро иваз мекунам? барои чӣ не? нахуст инро мегӯям. барои агностизмро нодонист гуфтан маълумоти онро доштан лозим аст. аммо дар куҷое ки маълумот меояд, нодонӣ аз байн меравад. агар далеле набошад, ҷавобе набошад, шумо метавонед нодонӣ бигӯед. аммо вақте ки мо ба коинот назар мекунем, мо дар як тафовут ҳастем ки мо хулоса мебарорем ва наметавонем дар миёна бимонем. мисли чӣ? сифат дар ҳаво намемонад. мисол, мо дар канори баҳр бо шумоем ва нури офтобро дар баҳр мебинем. дар ин ҷо мо оё мегӯем ки мо офтобро дар боло қабул мекунем, ҳатто агар онро набинем? оё мегӯем ки ман бояд дар ҳар як порча ва ё заррача мавҷудияти худи офтобро бипазирам, бо манбаи худ ва бо он қувва? барои чӣ ин? зеро нур дар миёна ва ман бояд ба касе равшанӣ диҳам, дуруст? бале. аммо вақте ки худам рафта даруни зарраҳои обро мебинам ва ҳар зарраро месанҷам, агар манбаи он офтобро ба таври худкор пайдо карда натавонам, ҳатто агар набинам, танҳо як интихоб боқӣ мемонад ки мавҷудияти офтоб, ва агар он зарраҳои об ҳар боре ки ба соя оянд, он манбаи худро аз даст диҳад, пас ин ба ҳар ҳол аз они ӯ нест. ман мегӯям ки ман ба таври худкор манбаи дигарро меҷӯям, дуруст? дуруст аст. мо инчунин ба коинот назар мекунем. дониш, ирода, қудрат, ҳаёт, хират бар ин сифатҳоро мебинем. мисли чӣ? ман ба атом нигоҳ мекунам ва мебинам ки вай дар ҳар ҷое ки равад, огоҳона ҳаракат мекунад. мавзӯъ ба бадани ӯ меояд. вай ба системае ворид мешавад ки ҷисми ӯро ташкил хоҳад дод. ҳоло вақте ки мо сухан мегӯем, дар ҳаво доғҳо мавҷуданд. вақте ки ман ба ин зарраҳои ҳаво нигоҳ мекунам, онҳо метавонанд дар як вақт садҳо садоро бидуни омехта ё фарқ кардани онҳо ба шумо интиқол диҳад. онҳо метавонанд бӯйҳоро интиқол диҳанд. онҳо метавонанд таъм расонанд. онҳо метавонанд ҳама амалҳоро иҷро кунанд. аммо вақте ки ман ба ин атомҳо назар мекунам, ман ин сифатҳоеро ба мисли дониш, ирода, қудрат, ҳаёт, ҳикмат ва ғайра дида наметавонам. атомҳои нобино чашми биноро, атоми ношунаванда гӯши шунавоиро ба вуҷуд меорад, ё атомҳои беҳиссиёт метавонанд бадани инсонро бо ҳисси омадан ташкил кунанд. мумкин нест ки ин сифатҳоро дар ҳаво бимонам. ман оё мегӯям ки ин зарраҳои атомӣ, ин сифатҳо дар худи ҳаминанд? ё гӯям ки дар паси парда каси дигаре чун офтоб аст? бо инъикоси он ман зуҳуроти дониш, ирода, қудрат ва ҳаётро дар ин ҷо мебинам. мегӯям ва вақте ки атомҳоро таҳқиқ мекунам, вақте ки худам он зарраҳои офтобро, он зарраҳои обро таҳқиқ мекунам, мебинам ки сифатҳо умуман вуҷуд надоранд. мегӯям ки дар паси парда бояд шахсе бошад ки ин атомҳоро раҳнамоӣ кунад, зеро атомҳо пайваста дар ин раванд ҷараён доранд. оё қабули моҳият барои ман мантиқтар нест, чунон ки мо дар мисоли аввал офтобро қабул кардем? инак ҳоло каме гап задӣ. ин атоме ки шумо дар борааш мегӯед, фикр намекунам ки шафқат, қудрат ва хиратро дар атом ҷустан лозим аст. ба фикрам ин тавр ҷустуҷӯ кардан лозим нест. пас ҳангоми нигоҳи чизе оё дар ин мавҷуд ҳаст, ё ин ки ман ҳеҷ далеле ба монанди ин пайдо карда наметавонам. дар асл бинед, шумо дар бораи он чӣ ки шумо ҷустуҷӯ доред ва он чӣ ки шумо мехоҳед ки пайдо кунед мегӯед. агар ман худоро наҷоям, табиат то имрӯз худро чӣ гуна нигоҳ доштааст? ҷустуҷӯ кунам, ҳатто агар дар зеҳнам симои созанда надошта бошам ҳам. ин пурсиш идома дорад ва роҳашро меёбад.
пас шумо метавонед роҳи ҳалли худро пайдо кунед. оё дар ин маврид худо роҳи ҳалли худро дорад? дӯстам, агар роҳи ҳал набошад чӣ аст? зеро гуфтем ки сифат дар ҳаво намемонад. чаро? ин атом ба чашм меояд ва ба ҳуҷайраи чашм табдил меёбад, ба гӯш равад, ба системаи гӯш табдил меёбад ва ё ба узвҳои дохилӣ равад, ба системаи дигар табдил меёбад. ё ин ки ман набояд ин унвонро ба касе диҳам ки ҳар лаҳза дониш, ирода ва қудрати идора кардани ин низомро дорад. чунин аст. ман инро ба шумо мисли олим фаҳмонда наметавонам. таҳқиқоти гарм дар бораи ин чизҳо дар таърихи 13 миллиард соли коинотӣ чӣ гуна ба ҳам омадаанд, чӣ гуна он ҷо якҷоя буданд ва ба куҷо рафтан мумкин аст. гурӯҳи бисёр ҷиддии одамон низ барои таҳқиқи сабабҳои он баромад. ҳамин тавр сармоягузориҳои ҷиддӣ гузошта шудаанд. сармоягузорӣ ҳаст, аммо ҷавоб ҳаст дӯстам. ман инро мепурсам, яъне ба саволи додаам посух гирифта наметавонам. зеро агар ба илм назар кунем, аллакай мебинем ки ин хусусиятҳоро дар атом пайдо карда наметавонанд. инчунин аст. ёфтани ҷавоби чизе ба мо лозим нест ки ҷавобро пайдо кунем. мо дар ҷустуҷӯи ҷавоби шумо ҳастем. ман фикр мекунам ки ҷустуҷӯ кардан муҳимтар аст. сайёрае ки дар атрофи моҳвора давр мезанад, ирода надорад, вале моҳвора дар гирдаш чарх мезанад. гуфтам, чӣ ҷавоб медиҳед? ман ба шумо ҳамон саволеро медиҳам ки шумо додаед. чунон ки гуфтам, посухи илму ирода ва қудрату амонатро медиҳам. қаюм чист? ҳама чизро нигоҳ доред ва системаро кор кунед. ман бояд дар ин масофа дар замин бимонам ки ин системаро дар моҳ танзим мекунад. бояд баргардам. ҳамон тавре ки бори дигар гуфтам, барои идора кардани система ҳикмат ва ирода нест. бинобар ин мегӯям ки дар паси он бояд касе бошад ки ин низомро идора мекунад. пас ман мегӯям, чизе ҳаст ки ҷозиба номида мешавад. дуруст аст ки ҷозибаи замин он чизест ки сабаби ин тавр гирифта шудани моҳ мешавад ва моҳ ба таври возеҳ ба мадори замин ба таври оҳиста оҳиста баромад. метавонед ба ман вазниниро ҳамчун материя нишон бидиҳед? инчунин аст. аслан ман онро ба таври таҷрибавӣ нишон дода наметавонам. аз ҷиҳати молиявӣ? аз ҷиҳати молиявӣ нишон дода наметавонам. оё шумо мегӯед ки ман ба чизи ғайримоддӣ бовар дорам? не, ин гуна чизе ҳаст. воқеан шумо имрӯз чизҳоеро мебинед ки 10 сол пеш бо чашмони худ дида наметавонистед тавассути дидани асбобҳои гуногуни ченкунӣ. оё ин чизи моддӣ аст ки шумо гуфта метавонед ки ин қонуни ҷозиба аст? пас агар ман он ҷо туф кунам, он ҷо ҷозиба аст, бинобар ин ба замин мечаспад. беҳтарин. бинобар ин ҳодиса мушоҳида аст. ин чист? ин ҳамбастагии ду модда аст. ман инро рад накардам. албатта он чизе ҳаст ки мо онро вазнинӣ меномем. қонун кор намекунад. агар касе дар ин ҷо гӯяд сигоркашӣ манъ аст, ҷаримааш 162 сомон аст гӯяд, ин қонунро дар ин ҷо овезон кунаду мо дар ин ҷо сигор мекашем, оё ин қонун ба мо дахл дорад? албатта сухан дар бораи бовар кардан ба китоби пур аз қонунҳо меравад ки амал намекунад. бародар, ман инро мегӯям, дахл надоштан дар ин ҷо кӣ корфармо аст? вазифадоре ки ин қонунро иҷро мекунад, ӯ татбиқ мекунад. дар ин ҷо қонунро кӣ гузорад, кӣ идора кунад, ӯ ҳукмронӣ мекунад мегӯям. ман касеро қабул мекунам ки ин қонуни ҷозибаро ҳамин тавр амалӣ ва идора мекунад. тавре ки гуфтам, ин қонун қонуни ҷозиба аст. ҳамон тавре ки гуфтем ки кор намекунад. яъне қонуни ҷозиба ки шумо онро қонуни ҷозиба меномед, мисли наздик шудани моҳ ба замин мегӯям. шахсе ҳаст ки ин қонунро идора мекунад. ман мегӯям ки дар натиҷаи қароре ки бо дониши қудраташ қабул кардааст, он қонунро бо иродаи худ татбиқ мекунад. зеро тавре ки гуфтам, қонун кор намекунад. фарз мекунем ки ман ҳарфи веро мекашам ва онро ҳамеша бо як шакл иҷро мекунам. ман ҳамеша дастамро ҳамин тавр идора мекунам. акнун вақте ки ба ҳаракату ишораи дасти ман назар мекунӣ, мегӯӣ он ҳама вақт як хел ҳаракат мекунад. пас дар ин ҷо як қоидае вуҷуд дорад. шумо наметавонед бигӯед ки қоидаи в ин корро мекунад. қоидаи в кор намекунад. ман мегӯям ки касе ки қоидаи вро дар қафо идора мекунад ва иҷро мекунад, ин корро мекунад. қоидаи в ҳарфи вро намекашад. дар ин ҷо низ худи қонуни ҷалб амал намекунад. ман мегӯям он касе ки ин қоидаро идора мекунад, ин корро мекунад. вай онро идора мекунад. ин чизе нест ки ин тавр офарида шудааст. он чизи ҳаракаткунандаро мо ном қонун гузоштаем. хуб, аммо шумо мегӯед ки номи гузоштаи шумо ин корро мекунад. нигоҳ кунед, чизе ки монанди ин рӯй медиҳад, амал ки онро қоида меноманд, амали мост. бинобар ин мо зарурати гузоштани сифатро ба он эҳсос мекунем.
ман мегӯям ки бале мо он ҷо як ном гузоштем, ин ном ба ҳар ҳол ин тавр намекунад мегӯем ва дар паси он боз ба ҳамон нуқта меоям ки бо ин мунтазам идора кардани системаро ташкил мекунад. вақте ки ман ба атом нигоҳ мекунам, ҳатто вақте ки ман қонунҳоро аз қабили наздикшавии сайёраҳо меомӯзам, мебинам ки сифатҳо вуҷуд надорад. бо эътирофи он ки дар паси ин атом як мавҷудияти илму ирода, қудрат ва ҳаётро соҳиб як қувва аст ки ин низомро бо номҳое ки мо онро қонун меномем ҳукмронӣ мекунад. мегӯям ки сифатҳои он қувваро бипазирам. гап дар сари он аст ки агар ман нуқтаи назари илмиро авлотар донам, ин барои ман ҳанӯз фарзия аст, он комилан исбот нашуда аст. кадомаш? фикри он ки он идора карда мешавад, зеро мо мебинем ки он чиро идора мекунад. мо инро намебинем, аммо албатта шумо барои мисоли офтоб меравед. аммо шумо ҳам ҳукмрон гуфтед. шумо чизеро ки надидаед бидуни қабули қонун қабул кардед. чӣ тавр? ман гуфтам қонун, шумо гуфтед ки қонуни ҷозиба ин корро мекунад, аммо ман инро намебинам гуфтед. пас чунин аст, ақл ҳам намоён аст. мо мавҷудияти ақлро қабул мекунем. ман дар ин бора гап намезанам. шумо худоро, падидаи илоҳиро ҳамчун чизе қабул мекунед. набояд ки ин тавр бошад. пас худо набояд ҳамон тавр бошад. ин лозим нест. шумо инчунин метавонед роҳеро пайдо кунед. вақте ки шумо коинотро на бо ин, балки бо чизи дигар шарҳ медиҳед, шумо метавонед барои ёфтани роҳ рафтанро давом диҳед. бародар, пас ба ман бигӯ, тавре ки ман гуфтам, пас ин атомҳо ин корро чӣ гуна иҷро мекунад? ба ман бигӯед, дар як сония 3 нафар таваллуд мешавад. ДНК ин сохтори мураккабро дар одамон месозад. оё китоб қасрро ташкил карда метавонад? фарз мекунем ки китоби лоиҳавии ин биноро дар ин ҷо мебинем. вақте ки ман ба ин китоб менигарам, нишонаҳоеро мебинам ки бино чӣ тавр сохта мешавад. оё ин китоб метавонад ин биноро созад? ин китоб эҷод карда наметавонад. дар баробари ин китоб ё чизе ки ин китобро амалӣ месозад метавонад эҷод кунад. офарин бародар, ҳамин тавр. аммо боз ҳам аз нигоҳи инсон дар он ҷо чизеро мебинад, маълумотро мебинад, вай маълумотро пайдо мекунад. дар ин ҷо ҳамин тавр бояд бошад, ё ба воситаи ақл пайдо мекунад ва ғайра. на ин тавр. ДНК низ китоб аст, на муаллиф, балки касе онро бо китоби ДНК месозад, чунон ки шумо гуфтед. бубинед, ДНК барои мо китоб аст ки бихонем. ҳангоми сохтани сохтор, он дар шакли китоб барои сохтор нест. яъне сохтор мувофиқи шакл ва сохтори ДНК рафтор мекунад. яъне агар ба он нигоҳ кунед, тела дода мешавад. ки тела медиҳад? худи ДНК тела мекунад. ДНК китоб аст. биёед ба ДНК назар андозем. аденин, тимин, гуанин, ситозин 4 асос вуҷуд дорад. ман боз ба онҳо назар мекунам. 4 элемент мавҷуд аст: гидроген, оксиген, нитроген. 4 атомҳо ҳамчун карбон ва инчунин элементҳо мавҷуданд. боз вақте ки шумо ба онҳо нигоҳ мекунед, онҳо ин хусусиятро надоранд: на дониш, на ирода, на қудрат ва на ҳаёт. пас китоб ин биноро карда наметавонад. тавре ки мо гуфта будем, қуввае ҳаст. бо китоби ДНК мавҷудияти назораткунанда ва созанда ки ин корро мекунад, боз ба хотир меояд. ман боз ба ҳамон нуқта меоям. ДНК ин корро карда наметавонад, на қонун. атомҳо низ ин корро карда наметавонанд. дар назар дорам ки мо ҳамеша онҳоро тафтиш мекардем ва дар ин ҷо чизҳое ҳастанд ки мо шоҳиди онем. тавре ки мо дар мисоли аввал ба таври возеҳ мебинем, оё зарурате вуҷуд надорад ки ҳамаи ин корҳоро дар ин мисолҳо дар паси ДНК, дар паси ин системаҳои қонунӣ ки ман мебинам, дар паси атомҳо анҷом диҳанд? инро як хел нафаҳмидан муътадил аст. бинобар ин шояд фаҳмидани он барои ман душвор бошад. ба ибораи дигар, касе дар модда, дурусттараш як пораи атом чизе шуъур раҳнамоӣ медиҳад. хуб, ман боз мегӯям, бинобар ин ман зиндагии худро мегузаронам. дар воқеъ ман мисли дигар мавҷудоти зинда зиндагӣ мекунам. ман кӯшиш мекунам ки дар доираи ҳаёти худ ба ҳудуди он ҳаёт бирасам. мо ягон хел зиндагӣ мекунем. оё ақл ба он ҷо намеравад? бале, шумо мегӯед бале, ин тавр аст, аммо ин маънои онро надорад ки он далел аст. пас далели гуфтаи шумо чист? агар шумо аз ақл берун бошед, далели он барои шумо чист? оё шумо мегӯед ки ман бояд онро бубинам? инро ба ин қадар суст намегӯям, вале албатта дидан дар кор. ё шояд бо як возеҳи хубтар ё таҷрибаи беҳтар лозим бошад. пас вақте ки ман дар ин бора ин тавр бо шиддат фикр мекунам, саволҳое ки шумо медиҳед саволҳои хубанд. эътиқод ба худо дар ниҳоят аз ҷониби дин роҳбарӣ карда мешавад. эҳтиёҷоти динӣ, пешбар ё ҷойҳое ки мардумро тела медиҳад ва ғайра ба ман маъқул нест. қоидаҳо ба ту вазнинӣ мекунад? яъне аз вазнинӣ нигоҳ карда зиёдтар дар замони ҳозир мувофиқ намеояд. худо нест гуфта баҳс намекунам. ин як сафари ақл аст. ҷое ки ин сафари ақл ба охир мерасад, ҷои қаноатмандӣ аст.
ин як мавзӯи хело дароз аст. дар айни ҳол мо дар бораи чанд мавзӯъ шояд дар як мавзӯъ суҳбат кардем, аммо ман тайёрам ки дар бораи садҳо мавзӯъ суҳбат кунам. ман омодаам ки исломро шаҳр диҳам. ман омодаам исбот кунам ки ин маълумот имрӯз дуруст аст. тавре ки ман гуфтам, мо боз суҳбат хоҳем кард. Ташаккури зиёд.